намояндаи расмии додчистони кулли тоҷикистон дар рӯзи таҷлил аз озодии баён ба суоли хабарнигорон дар бораи он ки чаро мақомот озодиҳоро маҳдуд кардаанд посух дод. усмоналӣ холиқов рӯзи 3 май дар душанбе гуфт мақомоти расмӣ ҳама гуна интиқодро таҳаммул мекунанд, вале вазъи ба гуфтаи умумташанниҷи ҷаҳон водор кардааст ки дар атрофи озодӣ нимдевор чида шавад. вазъи ҷаҳони имрӯза ба ҳар яке мо маълум аст. терроризм, экстремизм бори зуҳуроти номатлуб рӯ ба авҷ дорад. аз ин хотир дар ҳамин вазъият давлат тасмим мегирад ки баҳри таъмини амнияти давлатӣ, баҳри ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, баҳри ҳифзи саломатӣ ё ахлоқи ҷомеа озодиҳоро то андозе маҳдуд созад. ин намояндаи расмии додчистони кулли тоҷикистон гуфт ки дар сурати ором шудани вазъияти ҷаҳон ва ҳамин тавр коҳиш ёфтани ҷиноятҳои марбут ба терроризму экстремизм фазои озодӣ пуррабар хоҳад гашт. дар ҳамин ҳол хабарнигорони тоҷик гуфтанд ки дар як соли ахир дастрасӣ ба иттилоъ боз ҳам мушкилтар шуда ҳатто гурӯҳе ночор кишварро тарк кардаанд. мутаассифона мубориза алайҳи зуҳуроти манфии терроризм, экстремизм ва радикализм боис ба маҳдуд гаштани озодии иттилоот гашт, яъне дастрасӣ ба иттилоот хеле маҳдуд шуд ва аз ин хотир мо дар раддабандии гузоришгарони бидуни марз низ хеле поин рафтем. ба гуфтаи Қаршибоев аз ҷумла 10 рӯзноманигоре ки ба қавли созмонҳои ҳомии озодии баён гӯё Тоҷикистонро тарк кардаанд, танҳо 3 журналисти ҳирфаӣ будаанд. ахиран созмони гузоришгарони бидуни марз гуфт ки ба камияш 10 журналисти тоҷик ватанро тарк карда аз кишварҳои аврупоӣ ва амрико дархости кӯмаку паноҳандагӣ кардаанд. Саймуддин Дӯстов, муассиси ҳафтаномаи Нигоҳ ва хабаргузории Тоҷньюз пешниҳод кард ки ҳарчи зудтар иттифоқи касабаи журналистон ва дар назди он бунёди кӯмаки молӣ ба хабарнигорони тоҷик таъсис шавад. акнун журналистони тоҷик ба ин ҳақиқат расиданд ки бояд ҳуқуқҳои онҳо аз ҷониби як иттифоқи касбиашон ҳифз шавад ва албатта дар назди ин иттифоқ таъсиси як фонди дастгирии молии журналистоне ки ба ин ё он мушкил мувоҷеҳ шуданд хеле ҳам хуб мебуд ва қобили қабул дониста шуд. ҳамзамон дар ин ҳамоиш пешниҳод шуд ки парвандаи ҳикматуллоҳ сайфуллозода, сардабири наҷот, нашрияи ҳизби ҳоло мамнӯи Наҳзати Исломӣ ба ҳайси журналисти касбӣ бознигарӣ шавад. сухан на дар бораи як нафар корманди ҳизбӣ, балки пеш аз ҳама дар бораи журналист меравад ва аксарияти онҳое ки Сайфуллозодаро мешиносанд хеле ҳам хуб медонанд ки ӯ як нафари мазҳабӣ набуд, балки яке аз журналистони касбӣ буд ки ин расонаҳоро роҳбарӣ мекард ва ҳеҷ боре ҳам бо қарори суд ин ё он матлаби ин расона ифродгароӣ, экстремистӣ ё дигар шинохта нашудааст. Тоҷикистон имсол дар ҳоле аз ҷашни озодии баён таҷлил кард ки 2 ҳафтаи пеш созмони гузоришгарони бидуни марз қароргоҳаш дар Порис вазъияти матбуоти Тоҷикистонро дар ҳолати як рукуди хатарнок тасвир кард. ин созмон гуфт бо баҳонаи мубориза бо терроризм ҳукумат мухолифони сиёсиро аз байн бурда ва ҳоло фишорро болои матбуоти мустақил афзоиш медиҳад. Тоҷикистон дар раддабандии нави озодии матбуот дар муқоиса ба соли пеш 34 зина поин рафта, ҳоло дар мақоми 150 қарор гирифтааст.